ҷашни фархундаи наврӯз дар домани кӯҳҳои сабзпӯш. расму оини қадима. суманак дар ҷӯш мо кафча занем, дигарон дар хоб мо дафча занем. хонатакониву бадеҳахонӣ. бачаи ҳамсоя мегум бозу бандашро биде, бозу банду гӯшвору гулу бандаш бамоне. суруру шодмонӣ ва баргузории бозиҳои наврӯзи бостонӣ. рақсу бозӣ, латофату зебоӣ, шеру таронаҳои наврӯзӣ. орзуи ин шаб хурӯшад, суманак дар худ меҷӯшад. ин ҳама дар суфраи наврӯзии ноҳияи восеъ ба наздикӣ аз телевизиони синамо.